новинкаҳои каталоги 12 ҳад зур придумат кардиян. тамошобино бине гел для душама алака ина истифода бурдум дар Тоҷикистон апам заказ кардагӣ буд. беҳад удобни калон барои шахсоне ки сер фарзандан, оилаҳои калон ва обычно барои ҳамин одамизода ама какоса беҳад дӯст медорум, шоколадчам дӯст медорум, ҳамаша дӯст медорум. Шампунаш и шампунаш гелшам ҳами объёма инаҳа гелаш объёмша бинен чақадр зур удобни кадагӣ бо намебардори намерези просто хамерези сарта шуштан мегирӣ. Так, иш жидкая мила, особенно барои ҳози чақадр тез дастҳо чиркин мешава. Шушта дромада дастура жилет накада. Май ҳамаш дӯтаги заказ кадагиам. Барои бадҳое ки барои асаб, барои ана артикулаша рӯи экран мегузорам новинкаҳора. Барои асаб, барои масалан баланс нерваи система, барои касали қанд, барои фишор, чизе ки набоша нигоҳ кунед чӣ удобни бировардиян. Ҳафтаҳои рӯз саҳар, обед, бега кадом витаминато бояд бихӯрӣ. Аҷоибот мошаллоҳ кардиян, чиқадр зур кардияна. Ман я блогери раста тамошо мекардам. Дар видеои ҳавай ҳам хали дидагӣ будам. Мошаллоҳ просто дадрани ҳуй мекунӣ, баъда мемонӣ гуҷои ки равида сумкаакат мегирӣ мерай. Барои дору обязательно айн мада очамда бояд заказ кунам. И барои хидмат беҳад чизи зур. Увлажняющий крем для лица, рук и тела барои тамоми ҷо. Инам кокосовый бигем набор. Миск для тела и волосы. О, чӣ зур. Ай ҳама чизи даркорӣ барои мӯи сар. Ина обязательно Фотимада инаш тамом шидагӣ буд. Ина беҳад чизи зур барои мӯи сар, ҳам барои тана наистагӣ. Ина ки истифода мебарем обязательно качествоша мегем. Боз анай хеле кремо биромадаи тамошобино. Крем масла так чортимен. Вау! Ай сиёҳдона. Ин чӣ боша? Рӯғани сиёҳдона тамошобино. И дар Тоҷикистон набуд в наличии крем для лица. Сиёҳдонора медонен чӣ знаменития, ғайр аз марг ҳама чида фоида дорад. Иншоллоҳ ман обязательно дар он истифода мебарам. Ман медонам ки и ба фоидаи ман. Инам хали шоткаҳои зур биромадай. Нигоҳ кунед, на милкҳои дандони мора ҷазир мекунад ва на дандонҳои мора. Ҳамихе мулоими хушрӯ кардиян ки аҷоибот. Инам ҳатман истифода карда результатша мегум. Надписи Faberlic. Чанд цвете ки буд, ай ҳамаи цветош ман заказ кардам барои худам.